ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз ва мухлисони канали мо. имрӯз барои шумоён якчанд сар гӯсалаҳои зотия барои мол кардан пешниҳод мекунем. Подписчикони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем видео якта лайк монтон, обязательно канали мо подписатсия карда монтон. агар моло барои шумоён маъқул шавад, агар занг зада соҳибаш ва харидорӣ намотон. дӯстони азиз, буқача ва ғунӯҷин чо мешавад дар видео. дӯстони азиз, якум ва дуюм моли мо ҳар душам ғунӯҷино. дӯстони азиз, ман як пара фурӯхта мешавад. инош дӯстони азиз, якташ пародаи чорнипёстри, якта дигараш чорнипёстри боз сементал гибрид шудаги ғунӯҷино. синни солашон бошад, якташ 4 моҳ, дигараш қариб 5 моҳ шудаги ғунӯҷина. хӯрдан саломатиш ҳама тарафаш беҳтарин. дӯстони азиз, ягон хел камбудишон нест. ино ҳар душ якҷояга фурӯхта мешавад бо нархи 18800 сомонӣ. боз камутон муомилат дорад. инчунин масъалаи дастравкаш аз тарафи соҳибаш ташкил карда мешавад. масъалаи дастравкаш мегзорем. моли сеюм буқаи карпа. дӯстони азиз, хӯрдан саломатиш зур, ягон хел камбудиш нест. барои ем ба парофтан беҳтарин буқача. нархашам бо ҳама дастрас. синни солаш 7 моҳа. масъалаи нарху навош бошад, агар 9200 сомонӣ боз камутон муомилат дорад. агар шумо харидори аниқ бошед, агар бемало занг зада харидорӣ намотон мешавад. ватсап дорад. дӯстони азиз, номери 4 бошад, агар буқачаи гибрид. дӯстони азиз, сементал гибрид шудаги, хӯрдан саломатиш инам беҳтарин, ягон хел камбудиш нест. инаша синни солаш бошад 4.5 моҳа. ягон хел камбудиш нест. мол ба дӯстони азиз, хӯрдан саломатиш ҳама тарафаш зур. масъалаи нарху навош 9500 сомонӣ буқачаи гибрид, сементал гибрид шудаги буқача. дӯстони азиз, мана харидору аниқ бошад, агар рафта дида харидорӣ намотонам мешавад. дӯстони азиз, буқача некин ба дараҷаи оли фасонай. дар интернет чӣ хел намудост намедонам. дар пеш бентон агар мана ҳавастон мебиёд. мол беҳтарин буқача. дӯстони азиз, номери 5 бошад, агар номери 5 ин ғунӯҷин мебошад. дӯстони азиз, ғунӯҷини карпат ало. хӯрдан саломатиш ягон зурай. дӯстони азиз, ягон хел камбудиш нест. молба ин ғунӯҷини мо 5 моҳа. дӯстони азиз, ғунӯҷина хӯрдан саломатиш инам беҳтарин, ягон хел камбудиш нест. тойкоша дидостон. нархашам ҳама вақт мо медонем, то ҳама вақт арзон мемонем. дӯстони азиз, дар бозор ҳамина 89 9000 10000 фурӯхтасем. мо барои шумо ихе нарху наво намемонем. нарху навош 7700 сомонӣ боз камутон муомилат дорад. мегзорем моли бо якта дигар буқача. дӯстони азиз, хӯрдан саломатиш зур. ин буқача гибрид. дӯстони азиз, хӯрдан саломатиш инам беҳтарин. нархашам даст расад. дӯстони азиз, синни солаш 4.5 моҳа шудаги буқача. нарху навош бошад, агар 7700 сомонӣ боз камутон муомилат дорад. подписчикони азиз, охиро моли мо бошад ғунӯҷини швети тозаш. дӯстони азиз, синни соли мо бошад, агар 5 моҳа шудаги ғунӯҷини швед. дӯстони азиз, мана касоне ки харидори аниқ бошад, агар марҳамат. дӯстони азиз, имина барои шумо пародаи швед пешниҳод кардостем. нархашам дастрас. дӯстони азиз, масъалаи нарху навош 7700 сомонӣ инам боз муомилаи хушро дорад. дӯстони азиз, 7700 муомила дастравка бе ягон мушкилӣ. адресо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров. касоне ки аз Бобоҷон Гафуров бошад, кадом моле ки маъқул шуд, рафта дида харидорӣ намотон мешавад. ҳама моло мо вибр карда мондосем. мана кадомаш маъқул шавад. агар буқача ва ғунӯҷинчо мондоем, ҳамаш нархаш арзон, нисбат ба бозор арзон ай. дӯстони азиз, мана одамои бозор тамошоборӣ бошад, мана бентон анализ карда. дӯстони азиз, подписчикони азиз, видеороликом охираш ба якта қошқор бара мондем. қошқор бараи гибрид. дӯстони азиз, синни солаш 7 моҳа. хоҳитон мана куштан бем мешавад. агар далши мепоям гуфтаги одамо бошад, далши пойдан бем мешавад. подписчикони азиз, нархашам арзоне. синни солаша гуфтам 7 моҳа. масъалаи нарху навош 2850 сомонӣ камутон